Ассалому алейкум, бародарои азиз. Шумо дар канали Таҷик Нахайбе қарор дорем. Бародарои азиз, бахшиши зиёд, видео накам хелашид. Як хабари безеб. Чӣ хабари безеб бародаро? Барои як одам хабари хуб, барои яхеша безеб. Мақсад барои мара ин хабар безеб. Чӣ сабаб? Мисол бародаро ки ман успед накардам харид кунам, бигем мешавад, барои ки нархи криптовалюта бародаро чӣ хеле коз дидесен беҳад хистесай. Як ҳафта подряд сини боло рафта. Ина биткоин ози ровно 2 секунд пеш, 2 секунд ё 10 секунд пеш биткоин 31 000 шид. Сабаби асосӣ чие бародаро? Сабаби асосии якумаш ки бисёри инвесторое ки биткоин доштанд, чӣ доштанд, ҳама айша чун бировардан, дар холодни кошелек сумора пафтан, ай биржа бировардан. И сабаби чӣ дорад бародаро ки оз дан момент дар биржаҳо қариб 11-12% эмиссияи биткоин дар ҳамин биржаҳо. Дигаро ҳама дар холодни кошелекае ки манипулятсия карда метавонанд биржаҳо дигараш. Манипулятсия беҳад қиин мешавад вақте ки биткоин дар дасти одамое, биржаҳо надоранд, манипулировать кардан қиин мешавад. Барои ҳам бародаро чӣ гуфтаниям, барои чӣ хабари безеб бародаро ки мисол ина биткоин кеш да, грубо говоря, $90 буд. Ма рости гап дорум, якта ё дута дорум, намедонам, якта точно ҳастай дар холодни кошелекам. Нигоҳ кунед бародаро, пример да в течение 10 рӯзда, 10-12 рӯзда нархаш 3 баробар шуд. Мисол $100 да харидӣ, $300 ози спокойно метавонӣ бирорӣ. Бо тем более ки 325 буд, фурӯ омад камтар. Ина бародаро нигоҳ кунед, мақсад ма чӣ жилет мекунем ки ма ҳамин чиза бисёртар нагирифтам. Чӣ хеле ки мебинем бародаро, медроем дар дигаш. Ина бародаро $14-13 буд, Solana $18 шуд. Litecoin 70 чанд дафъа омад, ина 70 дафъа омад, зад ози 100 перелимит кард бародаро. Дальшиш хай Ethereum оли надодай показатша, BNB показателша надодай, медроем избран меомада. Подробнее манито дар кошелеки ма ҳастай, бисёр не камай, неки ҳастай. Ина нигоҳ кунед бародаро. Dash ина 25 фурӯ буд, 38. Мақсади ма чие бародаро ки фақат худо медонад ки мо хеле монитора мисол ба ин нарх харида метавонем ё не. Хай бояд ака рынка агар боварӣ кунем ки бояд як бори дига падени шава. Мақсад падени ака намедонам, мо ба ҳамин нарха меоем, ба нархи $21 ё ки биткоин 25 мешавад, 24 мешавад ё не бародаро. Мо ози метавонем ки яхел монитора дер нашида бихарем да. Барои ҳам бародаро чӣ гуфтанем ки мисол одамое ки уже харидагиянд ҳамин монитора табрик мекунем. Шумо фақат сабру тоқат кунед. Иншоаллоҳ ҳамин инвеститсияе ки шумо кардед мехезад, шумо фоидатонро мегиред. Фақат саросима нашин савдо карданда. Одамое ки мисол ранги ма лично бисёр харид кардем, ма дорум чанд ҳазор доллар даво, не ки барои мара мнени мара ма успед накардам бисёр чизоро бихарам. Ина даже мо ҳамин ахирон бор покупка кардем дар $1000 набуд, $900 чанд сум парфта будам. Ина 3 рӯз пеш ина миҷа парфта будам. Так $900 ба фикрам партофтам, 930 нам примерно ам қасм партофтам. Ози тора агар аҳамият битен, ина болода ма $950 ам партофтам, ина ози $1200 шудагия. Медроем мебинем ина марҳамат спот сделки ма средства. Ина бародароз нигоҳ кунед, биткоин $26 да, Solana $200 да, Dash $180 да, Litecoin $179 да, Atom $133 да. Ина дига монито. Мақсади ма чия бародаро ки ма и фақат як биржаи $1000 дорум. Биржаи ҳастай бародаро ки ма минуси калон чӣ хеле ки ма удоф ишон додам шуморо. Хоби нигоҳ кунед бародаро, ина оз ман медорам ишонтон метавам чӣ хел. Ина ма чанд қа минус даём.
ина бародаро қариб 60% минус даем. Ина 48000, 31000 ози дашот мастай. Ина бародаро чӣ хеле киёз дидесен. яхе чизо плюс дайд не ки бародаро ма ҳисоб мекунем ки ози 60 ҳаста. яхе монитора метавонед шумо нархи копейк қати бигирен. ина акса Infinity да медроем, просто нигоҳ мекунем бародаро нархш пик да чанс буд, ози чанс май. ина $160, ози 95% бародаро ғалтидагия нархаш. барои аму чӣ хеле ки мебинед, ма харидагием инҷода харидагием қиматтар харидагием $10 да харидагием, ози $6. шумо ани шанс доред не ки и високорисковый активай бародаро. барои аму чӣ советон метавонем ки бародаро ози вақти инвеститсия бародаро. ман намегӯям ози бихарен, ози хай уже як-ду рӯз тоқат кунед, рынок як хаб мешава, камтар мефурӯяд, баъд метавонед бихаред. не ки барои ягон чиза харидан бародаро фикр кунед, чанд одама гӯш кунед, хулоса ёред, баъд уже бихарен бародаро. барои аму ҳарчи ғалтидагира нахарен, мара гӯш накунед. баъда гапи ма гӯш кардана ягон блогери дигара гӯш кунед ки мисол советон метавад ки чӣ монитор чӣ фарқият доранд, стоит бихарен ё не. барои ам бародаро одамое ки мисол криптовалютаро бисёр харидагиай, ина чӣ хеле ки мебинед $312 просто биткоин кеш. барои ам кадоми бародаре ки уже инвестировать кардиай, табрик мекунем бисёртар харен, инвестировать кунед. в течение 3-4 сола гарантӣ дорана шумо сумми ништяк кор мекунед. одаме ки мисол 0,1 биткоина мехара ровно 10 сол пас чӣ хеле ки рӯзҳо мегӯянд долларовый миллионер мешава. барои аму бародаро сабр тоқат кунед, инвестировать кунед. як сумми да инвестировать кунед ки мисол агар ба шарте ки ай даст битен зиқ нашин да. мақсад намеоз бисёр бачаҳои худмон мисол мераванд як қуртӯхонада медроянд 100 сомона мехӯранд. ҳамун 100 сомона қуртӯхона нарен, як хутуно қапен, просто инвестировать кунед. ам хеле чизо да лайткоин, биткоин, эфириум, ам хеле проектое ки развиваться кесан, как инвестиция ай шумо шавад да. баъд мисол чанд сол пас уже шумо фоидара фақат бигиред. худо нигаҳбонтон боша бачаҳо. подписаться кунед, телеграм канал да подписаться кунед, якдигара ёрдам мекунем дар телеграм канал. бародарое ки намедонанд илтимос рекламаро накунед, и телеграм канал барои реклама нестай, барое ки бисёр одамо ҳар пирамида дига да мепартоянд. барои аму рости гап кадом одаме ки дар телеграм канали ма подписаться кардиай, ман совет наметиҳам, барое ки пирамида хосияти хуб надорад. як одаморо мефаҳмонам ки шумо метавонед ки бисёр метавонед ки майнинг бихарен, барои тоистона майнинг зурай, налогора тиен, метавонед биткоин добывать кунед, сумми свет дар тоистон арзонай. ин ҳози шумо метавонед ки ай Россия данный момент асика ки 80-90 терахешай, шумо метавонед ки дар 50-60 ҳазор рубле бигирен, дар тоистон бирен сахт кунед. интернет обязательно даркора барои майнинг кардан. баъд света подключить мекунед, сумми свет 2 баробар арзонае чем дар Россия. метавонед ки мисол як мода 10,000 урусӣ кор кунед, 5,000 сумми свет, 5,000 тоза меомадтон, 5,000 қариб 600 сомон мешавад. 600 сомон ай ҳаво окупаемостиш ровно 10 моҳай бародаро. 10 моҳда сутки холни мегирен, уснаш уже прибылай. барои ам бародаро обязательно хеле сфераро ёд бигирен, майнинг кунен, одамои дар тоҷикистонам ку беҳтаринае. барои аму худо нигаҳбонтон боша бародаро. подписаться кунед обязательно телеграм каналда.